салом дӯстон, бозии деринтизори мавсим анихтараш финали Лигаи Чемпионҳо доир шуд ки Реал Мадрид муқобили Боруссия зафар ёфта ҷоми навбатиро ба Мадрид бурд. Мухлисони Реал Мадридро бо ин қаҳрамонӣ табрик мегӯем ва тарафдорони Дортмунд набояд ғамгин бошанд, зеро Боруссия дар Лигаи Чемпионҳо баромади олие гузаронид. Ҳоло мо ба интервюи мураббиён ва баъзе бозингарон менигарему, фикрашонро оиди бозӣ мефаҳмем. Ҳамзамон хоҳем фаҳмид ки Реал Мадрид Мбапперо баъди қаҳрамонӣ чӣ хел муаррифӣ намуд. навор ба таври максималӣ лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва ҳамзамон обуна шавед. Мо бошад шурӯъ мекунем. навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст ки ҳамеша бо пешниҳоди кайфисентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеъ карда тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. Дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мекунанд. Барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкае дар комментария буда дароед. Ба ҳама муваффақият. мо миссияи худро дар ин мавсим анҷом додем. Бе инам вазифаҳо амалӣ шуданд, вале ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо анҷоми зебо шуд. Бо боварӣ гуфта метавонам ки даста ҳама қувваашро ба бозӣ бахшид ва нақшаҳоро иҷро карданд. ҷом бори дигар ба Мадрид меравад ва мухлисони мо хушбахтанд. Аз хушҳолии мухлисон дида чӣ чизи беҳтар аст? Тамоми мавсим барои ин натиҷаҳо талош кардем. Барои Крос хурсандам. Анҷоми корномааш фантастикӣ шуд. Ӯ легендаи Реал Мадрид аст ва барои дастовардҳои мо нақши калон дошт. ман ғамгинам ки ҷом ба мо ин қадар наздик буд, вале онро Реал соҳиб шуд. мо медонистем ки моро рақобати сахт интизор асту мадридиҳо таслим намешаванд. новобаста ба талоши мо онҳо ғалаба карданд ва ман онҳоро табрик мегӯям. ин ғалабаи сазовори онҳост. бохт сабаб намешавад ки ман аз бозингарони худ танқид кунам. мавсим бароямон хуб гузашт ва мо то ба финал омадем. инам натиҷаи калон аст ва бояд ки ба назар гирифта шавад. ман хушбахтам. анҷоми корномаро беҳтар аз қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо тасаввур кардан наметавонистам. аз натиҷаҳоям хушҳолам. мавсим хело мушкил гузашт ва ман барои кӯмак кардан ба дастаам ҳама қувваамро сарф кардам. Мадрид бароям хона шуд ва ман аз ҳама аъзоёни даста миннатдорам. мухлисон ва ҳамдастаҳоям дар дили ман ҷой доранд. фахр мекунам ки дар чунин даста бозӣ кардаам. не, ман аз нокомӣ ғамгин нестам. албатта агар мо пирӯз мешудем ва дар ҳамин фазо ман тарки даста мекардам хуб мешуд, аммо ҳолат дигар хел шуд. ман аз роҳи тай кардаам бо ин даста хушҳолам. аз ҳамаи онҳое ки маро дар ин роҳ ҳамроҳӣ мекарданд ва ҳамроҳашон кор кардаам миннатдорам. Боруссия барои ман даста не, балки оила аст. мо барои ғалаба ба майдон баромадем, вале Реал қавитар буд. аз мухлисон хоҳиш дорам ки ғамгин набошанд. Боруссия мавсими оянда қавитар бармегардад ва онҳоро шод хоҳанд кард. ман аз даста ифтихор мекунам. Реал мавсими барҷаста нишон дод ва болои қаҳрамонӣ дар Испания онҳо ҷоми Лигаи Чемпионҳоро ҳам соҳиб шуданд. ҳар сол мо беҳтар мешавем ва хушбахтам ки бо роҳбарии ман ин рӯйдод ба қайд гирифта мешавад. тобистон мо тақвият меёбем. акнун ман эълон медорам ки Килиан Мбаппе рӯзҳои наздик ба сафи мо мепайвандад. ӯ футболбози олӣ аст ва боварӣ дорам ки ҳунаре нишон медиҳад ки сазовори бозӣ кардан дар Реал Мадрид бошад. презентатсия он рӯзҳои наздик амалӣ мешавад. вақте ҳама чиз омода шавад мо эълон мекунем. ба ҳамин мавсими футболиро пӯшида эълон кунем ҳам мешавад, аммо моро дар пеш чемпионати Аврупо байни мунтахабҳо интизор аст. ба ҳамин хотир бозиҳои ҷолибро аз даст надиҳед дӯстон. фикри худро оиди финали Лигаи Чемпионҳо ҳатман ки дар комментария қайд кунед, зеро он барои мо муҳим аст. бо обуна шудани худ наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.